салом алейкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. рӯзи ҳар як шумо ба хайри шадӣ бошад дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯза неви аҷо ремонт омадагием бародарон, нав кора гирифтагием. ина хона паталоки простой задагиай, ина простой паталокаш. ана ин паталоки простоям байниш да як гил мемонем дӯстона. ва баъдан иша шпаклёвка мезанем, хайқати стена ҳама ира шпаклёвка мезанем, ремонт мекунем. ва ина калидораш паталок задагӣ неста, калидора паталок мезанем, фигурни паталок меояд калидорда дӯстон. ина пеши лесница ҳама қати калидор фигурни паталок меояд. худо хоҳад ин веранчам отдельна фигура меояд. инҷа ҷидо мекунем. инҷара иста отдельна мерава фигура, ист ништа отдельна. инаи хонада дӯстон стенавои пастсафка меояд, бари болода стенавои пастсафка меояд. ва инаи тор фигурни паталок меояд. паталоки простой не ҳамаш фигурния, короче инҷа фигурни паталок меояд. худо хоҳад баъд ду хонара короче паталок задагиам дӯсто. ина хонара задагиам паталок. симои галагенаш камтар нитоб ровардагия, хеле симоша тоғрӣ мекунем. дар ина ба гирди даврада симора тоғрӣ мекунем, мемонем. и ҳозир дар ҷои люстр 4 сими галаген мондагиа. хеле устом ё саросима шуда ё навкора чихелкия шипка кадагиай. ва баъдан инҷа да галаген роварда накор байни намида бо як галаген дига мемонем. хулос габи паталок нида делка ремонт дора. ира бо ремонт мекунем. гирд мана ина даврада чӣ мемонем, шланг лентаи светомузикадор мемонем. ва баъдан дӯстон ҳо инҷада ина иштам паталок задагия, бассейн задагия. дар байни бассейн столбик мондагиай. ин столбика палубом истифода мекунем. байниш ягон давра ё ягон гул ягон чӣ передумад мекунем, мемонем. худо хоҳад хулос гап ин навор пешаи ремонте бародаро ҳама каса дастгирӣ мекунем, чунки дастгирии шумо пешравии моай. ҳама каса як лайк ҳамонем бо беҳтарин мешавад. агар имкониятш бошад поделиться кунед видеои моро, беҳтарин мешавад дӯстон. ва касоне ки меҳмоне дар канали мо ҳатман даромада обуна шаванд. ва ин навор пешаи ремонт буд. худо хоҳад баъдаи ремонт кора сар кунем, ремонт кардем, буд кем ҳамаша бо навор мекунем. иншаалло пешкаши шумо мегардонам дӯстон. ва боқӣ сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. паноҳи ҳаматон ба худо то навораи ояндара.